Ва омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ба номи Султон Аноятшоеви шаҳри Хоруғ Карамхудо Элназаров. Барои иштирок дар барномаи имрӯза барои шумо ташаккур баён мекунем. Вазъияте ки дар таърихи 25 ноябри соли равон дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рух дода буд, бобати рӯзҳои 25, 26 ва 27 дар маркази маъмурии шаҳри Хоруғ ба вуқӯъ пайваст, хостем назари шуморо бифаҳмем. Дар рӯзҳои 25 ва баъдан рӯзҳои дигар бисёрам вазъият вазнин буд дар шаҳри Хоруғ ва аз ин вазъият бисёр гурӯҳҳо истифода бурданд. Таҷрибаи зиндагии худа мо медонем, ки ҳамаи ин вазнинҳо таъсирашон ба халқи бечора мерасад. 30 сол давлати азизи мо Тоҷикистон ҳамчун як давлати соҳиби истиқлол вуҷуд дорад, фаъолият мекунад ва кулли дунё давлати Тоҷикистонро мешиносад. Мо шаҳрвандони шаҳри Хоруғ ва асосан кулли вилояти мухтори Бадахшон бояд бетараф набошем ва ҳаматарафа бо падару модар, бо фаъолони вилоят дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои маҳаллии вилоятиву шаҳриву ноҳиявӣ кор кунем, то ки ҳамин хел нотинҷиҳоро иҷозат надиҳем. Рӯзи 25-ум, 26-ум, 27-ум ки ҳамин воқеа дар шаҳр рух дод, ин вазнин буд, чунки агар мо ҳарф мезанем дар бораи ҷинояту ҷинояткор, ҷинояту ҷинояткор, ана чӣ хеле ки ҳамин филме ки мо тамошо кардем, собиқи раиси вилоят ҳамчун як намояндаи мазҳабӣ ҳама шар дод. Ин чӣ хел буд? Ҳамон рӯзи аввале ки ин рух дод, яку якбора мо хаёл кардем, чӣ хеле ҳамин хел шуда. Баъзо фикри андешаи сокинони шаҳри Хоруғ дигар фикр мекарданд, касе дигар хел фикр мекард. Хушбахтона анамин филме ки намоиш додам, мо ана тамошо кардем. Агар ҳамон духтаре ки ба ӯ нашуд, ин ҳама чӣ кардем, мо тамошо кардем, бояд ҳамон ҷинояте ки содир кард, вай бояд дар зери қонун ҷавоб диҳад. Ҷавононро нерӯи созанда ва қувваи пешбарандаи ҷомеа мегӯянд. Имрӯз дар ҷомеа ҳастанд гурӯҳҳое, ки ҷавононро ба кирдорҳои номатлуб ва ба доми фирефтаи ҳар гуна кирдорҳои ғаразнок, яъне шомил мекунанд. Ва шумо ба ин гуна ҷавонон чӣ гуфта метавонед? Агар 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро мо қайд карда будем, мо воқеан 20 сол аст, ки дар инкишоф ҳастем, дар тараққиёт ҳастем. Баъди пурра ба даст овардани сулҳ, ҳамонии барқарор шудани ваҳдати миллӣ, Тоҷикистон сар кард барои пешбурди иқтисодиёту дигар соҳаҳо. Ба ҳамин хотир ҷавонон бояд хуб дарк кунанд, донанд. Ҷавононе ки намедонанд, бояд қадр кунанд, қадр кунанд, ки сулҳ ҳамонӣ пеш аз ҳама. Он давра не нона меёфтему, не дигар, беҳад вазъият вазнин буд. Мардум дар талошон буд, ки чӣ хел шавад, ки дар Тоҷикистон азиз мо сулҳ ҳамонӣ шаваду баъдан мо бояд фахр кунем, ки мо тоҷик ҳастем. Баъзе вақтҳо дар ҳамин фейсбукҳо дигар чӣ мехонӣ, ҳар кас ҳар чи, баъзе одамое ки саводи сиёсӣ надоранд, аз нуқтаи назари илмӣ камсавод ҳастанд, рӯи рост гуфтан дар кор аст, таърих худашон нағз намедонанд, баъд ба ҳар чи гуфторҳои бад даст мезананд. Ба ҳамин хотир мо фахр мекунем, мо тоҷик ҳастем, фахр мекунем, ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. Ба ҳамин хотир ман ба ҳамаи ҷавонон боз муроҷиат мекунам, ки мо фахр кунем, ки дар Тоҷикистон азиз зиндагӣ мекунем ва имрӯз сулҳ ҳамонӣ барқарор аст. Шукрона кардан дар кор, ки дар Тоҷикистон азиз меҳрибон сулҳ ҳамонӣ аст ва мардум осоишта зиндагӣ мекунад, сериву пурӣ аст. Сулҳ бошад, субот бошад. Ана ҳозир мо озодона мехоҳем сари бега ба марказ, ин беҳтар аст. Ташаккур, устод Фаромӯз Имомбердиев. Аз шумо бипурсем, ки вобаста ба таҳияи филм таҳти унвони «Нерӯи қонун», ки тавассути телевизиони Бадахшон намоиш дода шуд, хостем назари шуморо бифаҳмем. Албатта, ман филма тамошо кардам. Дар филм, вай филми объективӣ, филме ки пурра ва ягон филме вай нест, художественный филм не, сохта не, вай филме ки дар асоси воқеъ шудагӣ ба навор гирифта шудааст ва пурра ба мардум нишон доданд, ки воқеа чӣ хел буд. Ва баъдан мана баромадҳои Бародарам собиқ раиси вилоят Ёдгор Файзов гӯш кардем, яке аз шахсони мӯътабари вилоят ҳастанд. Дигар шахсон, пиронсолону хоҳарону бародарону муаллимоне, ки дар тариқи телевизион баромад карданд, органҳои ҳуқуқ ки баромад карданд, ҳамаша шунидем. Ва дар бораи филм ман гуфтанӣ ҳастам, ки он ҷо ман дидам ҳам муносибати мардума нисбат ба раис вилоят, ки раис вилоят илтимос карданд майдон барон, бо мардум суҳбат кунанд, вай баромад. Одамон ба пеши як чанд маротиба рафтанд, ки омадан дар кор. Муҳтарам Алишер Мирзонаботов баромад, бо мардум суҳбат кард, хост бисёртар фаҳмонад ва як гап задан аз майдон намонданд. Бисёр одаме монеъ шуданд. Ҳамин хел воқеа ман дар сари худам дидам, дар раис шаҳр будаму ба майдон, ба пеши мардум баромадам, мардум фикри худашро гуфтан мешавад, 10 кас дигар халалдор мерасонанд. Одамое ки ҳақиқатан ба ҳамон ба ё фақат мехоҳанд, ки суистифода кунанд аз ҳамон воқеаю баъд ҳамон корҳои кирдори бадхонаи худа карданд. Ҳамин хел дигар шуд, ман бо дидам, бо ҳамон исботи солҳои пешам шуд. Ин бадбахтиест, ки раиси вилоят худамона мо худамон ва илтимос мекунем, мебиёрем, бо халқ бохӯрӣ мекунад, гап мезанад, вай мезанад. Бо кадом хираду ақле? Агар наҷот намедодам вая раиси вилоята, чӣ мешуд? Боз ҳамон масъала як тараф монд, бо ҷинояти дигар содир шуд. Ин мардум мо бояд ҳис кунад, ки ҳамин як кас, ду кас, се кас, 10 кас ҷиноят кунад, бо 200 кас дигар аз пушти худ мебарад, бо боло ҷиноят мешавад. Мо дар бораи ҷавонон ояндаи худамон чӣ фикр мекунем? Нисбат ҳама парвандаҳои дели ҷиноятӣ шавад бинед. Агар ҳар як ино ҷиноят кунанд, баъдан ино хориҷа рафта наметавонанд, мактабҳои дигаре рафта наметавонанд, дар органҳои қудратӣ, сохторҳои давлатӣ кор карда наметавонанд. 20 сол, 30 сол ба, яъне онҳо аз бисёр чиҳо барои онҳо монеагӣ мешавад дар системаи давлатдорӣ. Ба ҳамин хотир ман бисёр хоҳиш ва илтимос мекунам, ки эҳсосу ғурури худашона, ғурурашон як тарафа монанд. Эҳсосу ғурур ҳеҷ баробар намебиёд барои пешрафти ҷомеаи мо. Барои ҳастанд мақомотҳои маҳаллӣ, ҳокимият давлатӣ, вилоятӣ, шаҳрӣ, ноҳиявӣ, ҷамоатӣ, онҳо кор мекунанд. Дигар институтҳои давлатӣ ҳастанд, кор мекунанд, сохторҳои қудратӣ ҳастанд, кор мекунанд. Ҳама бод ҳозир мо дар асри 21 зиндагӣ мекунем. Ҳозир аср ин ҳозир асри 18 19 нест, ки аз китобҳо мехонем чӣ ҳолатҳо буд бар сари мардуми тоҷик. Миллат тоҷик чӣ хел азобҳо кашид аз давлат Сомониён сар карда то ҳозира. Баъдан мо солҳои навадума дидем, асри 20 чӣ хел бадбахтӣ бар сари миллат тоҷик омад. О барои мо бо дарс ибрат бошад. Он ҷавоное ки намедонам, намешнонам, ман илтимос мекунам аз муаллимои беҳтарин. Муаллимо ин як қувваи бузург ҳастанд соҳаи маориф. Ба ҳамин хотир бо илтимос мекунем, ин масъала ба диққат ҷиддӣ дошт. Давлат ба қувват аст. Давлат давлати солҳои навадуми асри 20 нест. Органҳои ҳуқуқ пурра ба қувват ҳастанд. Шукрона кунем, ки давлат тинҷу амон аст. Ҳозир не мардум аз озуқаворӣ, не аз хӯрокаву не аз дигар маҳсулотҳои хӯрока камӣ надорад. Ҳама шукрона пур аст. Ана як рӯз, ду рӯз банд шуд, ра дидем, аз Душанбе ба ин тараф ягон хӯрока омада наметавонист. Мошино банд шуданд, тарсу ваҳм зиёд шуд. Он шахсони савдогароне ки аз Душанбе, аз дигар манотиқҳои ҷумҳурӣ дар шаҳри Хоруғ савдо мекунанд, намеомаданд. Хай ваҳм шуд, тарсу ваҳм зиёд шуд. Ба ҳамин хотир бисёр илтимос мекунам, ки мо бо ҳамон сулҳ ҳамонае, ки барои мо имрӯз ҳасту барои чандин шахсони бузург баробарии президент мамлакат, шахсони хирадманд ба даст овардан, сулҳ таъмин кардан, ҳамина бод бо дандону худ сулҳ сахт қапем, ки вай дасти мо наравад. Ба ҳамин хотир ман мо медонем, ки имсол чӣ қадар бо объектҳо сохта нашуданд ба муносибати сисолагӣ. Ҳамаш ҳамин хел таъсир расонда мешавад, таъсири манфӣ ба тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мо. Ба ҳамин хотир бисёрам хоҳиш ва илтимос мекардем, ки ҳама ҳамина хай органҳои ҳуқуқ ҳастанд. Ҳозир он комиссияи давлатӣ, ки аз тарафи прокуратураи генералӣ ташкил карда шудааст дар ҳамкорӣ бо Вазорати корҳои дохила, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, мақомотҳои маҳаллии ҳокимият давлатӣ ва як гурӯҳи шаҳрвандоне ки ҳозир ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳамкорӣ бо органҳои ҳуқуқ кор мекунанд, онҳо дар натиҷа ҳамина тафтишот мебаранд, пурра маълум мешавад ва ман боварӣ дорам, ки онҳо ба халқ ҳамашона мефаҳмонанд, гуфта мегузоранд оиди натиҷаи тафтишот. Мегӯянд, ки дар он давлате, ки шаҳрвандонашон тибқи қонун амал мекунанд, гӯё ки волоияти қонун мустаҳкам аст, сулҳу субот, оромӣ, иттиҳод, сарҷамъии ҳукмфармоҳо ҳаст ва хостем, ки андешаи шуморо вобаста ба волоияти қонун бифаҳмем. Қонун, албатта, дар он давлате, ки қонун риоя мешавад, он ҷо пешрафт аст, чунки қонуну қонуният ин пеш аз ҳама Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз конститутсияҳои беҳтарини ҷумҳурӣ дар дунё аст, ки барои мо шаҳрвандон тамоми ҳаёту мамоти моро ҳимоя мекунад, фаъолияти моро дар рамки қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳимоя мекунад. Ба ҳамин хотир қонун барои ҳама як аст. Ба ҳамин хотир мо бояд қонунро риоя кунем. Пеш аз ҳама аз ҷавонон бисёрам хоҳиш, илтимос мекунем: касоне ки беқонунӣ мекунанд, имрӯз ё пага ё рӯз дигар ба вай ҷавоб медиҳанд, чунки қонун аз халқ талаб мекунад риояи қонун. Агар мо қонуна ҳамаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон риоя кунем, ба фарзандонамон фаҳмонем қонуну қонунията, онҳо бояд дар рамки қонунҳои мавҷудаи Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ ва фаъолият кунанд, ин хел ҷиноятҳо намешаванд. Тоҷикистон, новобаста ба оне ки моро зиёда 120 давлат дунё мешиносанд, бо мо муносибатҳои дипломатӣ доранд, лекин бо ҳастанд давлатҳое, ки бадхоҳи мо ҳастанд, намехоҳанд, ки дар Тоҷикистон шукрона тинҷию оромӣ бошад, намехоҳанд, ки Тоҷикистон пешрафт кунад, намехоҳанд, ки Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳои ҷаҳон дар арсаи як давлати бақувват бошад, ки аз нуқтаи назари сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, ки ҳамаи моро мешиносанд дунёро ҳамчун миллат тоҷика бо Тоҷикистон азиз худамон, ҳамона бисёрҳо халалдор месозанд. Бисёр ба ҷавонон муроҷиат мекунам, ки калонсолҳоро гӯш кунед, ба ҷиноят даст назанед. Фарзандо, асосан ба хурдсолон таъсири манфӣ нарасонед, асосан ба мактаббачаҳо, онҳое ки оянда доранд, онҳо зиндагӣ доранд. Биёед коре кунем, ки дар давлату дар шаҳри Хоруғи мо, пеш аз ҳама дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳама сулҳ, амонӣ барқарор бошад ва сиёсат хирадмонаи робат шукрона кунем, ки имрӯз пурра ҷорӣ аст. Ва имрӯз мо бояд аз ҳамаи ташкилотҳои байналмилалӣ, асосан мана ки кӯмакҳои зиёд мекунанд, ва имрӯз ҳозир устод бузург гуфтанд, ки ҳамаи мардум мо табрик кунем ба он рӯзҳои бузург. Ма аз баракати истиқлолият буд, ма аз баракати президенти кишвар, пешвои миллат буд, ки пеш аз хизматҳои бузурги президенти муҳтарами Эмомалӣ ку мавло ҳозир имом Шоҳ Карим ба Тоҷикистон омаданд, ма аз дар истиқлолият омаданд, ма аз истиқлолият кӯмаки зиёд кард, ки мо мардуми мусулмонмазҳаби Тоҷикистон ба дидор мушарраф шудем. Ба ҳамин хотир нозикҳо хеле зиёд аст, мо бо шукрона кунем. Мо дар вохӯрӣ бо органҳои ҳуқуқ, бо мақомот маҳаллии ҳокимияти давлатӣ фаҳмидем ва аз телевизорам гуфта гузаштам, ки ман ҳамин харобиҳое ки шуд, ана ин харобиҳое ки шуд, ба ки зарар кард? Ба худи мо зарар кард. Ин дарахтҳое, ки дар муддат чандин солҳо роҳбарони пештара бо ҳамин халқи азизи худамо, бо мардум, бо шаҳрвандони шаҳри Хоруғ шинонданд, ҳамин дарахтҳоро ман дидам, дар солҳои пешам ҷанҷолҳо шуд, солҳои 2008, мана 2013, 2014, мана бо имсол дарахтҳоро буриданд. Ин барое ки як дарахта парвариш кардан, чӣ хел меҳнат кардан, вай шинондан дар кор, ки вай қоқ нашавад, баланд шудан дар кор, ҳам зеби шаҳр аст. Ё арчаҳо, арча чӣ қадар сол лозим аст, ки арча бо худаша гираду калон шавад. Арчаҳо, бисёр дарахтҳоро буриданд, айб аст, шармандагӣ аст. Ба ҳамин хотир ман илтимос мекунам, ки пеш аз он як шохаи дарахт бурӣ, на ин ки пурра дарахта, фикр кунед, ки мо шоха канда мумкин нест. Ин яъне як одам ҳам ҷон дорад. Имрӯз чӣ қадар дарахтҳоро инҷо қариб мегуфтам, ин Хоруға ба Аличур монанд карданд. Дарахтбурӣ дар он ҷо хайр дарахт намерӯяд, дар ин ҷо кӣ бурид? Ҷавонон бо буридан роҳҳои банд мекунанд. Ба кадом хотир? Баъдан ба оно ки ҳуқуқ дорад, ки дарахтҳоро буранд? Оё дарахти шинондагӣ набошанд? Ба қадри ҳамун намерасанд. Ба ҳамин хотир бас кунанд ҳамин дарахт бурида. Ин дарахтотон дарахта буридан хоҳед, равед дар хонаатон буред. Дар хона дарахт доред, сафеддор доред. Ҳамин шаҳра моне, шаҳр зебо бошад. Ин шаҳр шаҳри Хоруғ аст. Ин аз тамоми кулли мардуми Тоҷикистон аст. Ва мо мардуми шаҳри Хоруғ фахр мекунем, ки шаҳр сол ба сол зебо шуда истодааст. Ин асфалтпӯшино, ин иншоотҳои нава бинед, дар давраи истиқлолият сохтагира. Ин қадар пешравӣ аст. Ин роҳи абрешима бинед, ки аз Душанбе то Кулма Хитой мебарад мора. Панҷ кӯпрук дар худи Бадахшон аст ва Афғонистон. Ҳама ҳамин меҳнати чандинсолаи давраи истиқлолият аст. Ба қадри ин расидан дар кор. Ҳамон рӯзҳое ки ҷангу ҷанҷол дар шаҳри Хоруғ шуд, роҳҳо баста шуданд, хӯрока намеоварданд. Боз мегӯянд, дар бозор нарх баланд шуд. Зарар ки дид? Бо ҳамин халқи шаҳри Хоруғ, мардум Бадахшон зарар дид, ноҳияи Шуғнон зарар дид, гирду атрофи шаҳри Хоруғ тамом қишлоқҳои наздики ҳастанд. Мавод хӯрока баланд шуд нархаш, албатта ин ба кисаи мардум мезанад, таъсири масбӣ мерасонад. Албатта бисёр одамоне ки дар воқеъ буданд, ки ман аз тафтишот фаҳмидам, аз гурӯҳҳои шаҳрвандӣ фаҳмидам, ки баъзеҳошон намебиён ба тафтишот. Тафтишот даъват мекунанд, худсарӣ мекунанд ё ки намебиён. Ба ҳамин хотир ба тафтишот омадан дар кор. Тафтиш мекунанд, аз рӯи тафтишот ки ба охир расид, баъд хулоса мебароранд. Ба ҳамин хотир гурӯҳи кории шаҳрвандӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, мақомоти прокуратури генералӣ дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои қудратӣ кор мекунанд, ки тезтар тафтишот ба охир расад, ки як хулосаи умумӣ бароранд. Ки ҳамин. Лекин ман бисёр илтимос мекунам аз шаҳрвандон, аз куллу падару модару онҳое ки таъсир ба ҷомеа доранд, ҳамин кор дигар такрор нашавад. Такрор накунед. Бадбахтӣ бар сари халқи худамон бод вазнинтар накунед. Ташаккур, устодони арҷманд, бинандагони азиз, бори дигар баҳри шумо хотирнишон месозем, ки дар суҳбати имрӯзаи мо ҳузур доштанд собиқ раиси шаҳри Хоруғ Фаромӯз Имомбердиев, нафақахӯр, ва омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 шаҳри Хоруғ Карамхудо Элназаров. Устодони арҷманд, бори дигар изҳори сипоси худро ҷиҳати иштирок дар барномаи имрӯза ва барои суханони пурмуҳтавои шумо иброз менамоем. Тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо ба барномаи имрӯза нуқта мегузорем. Барномаҳои дигари телевизиони Бадахшон идома доранд. Сарбаланду пирӯз бошед.